мирзо раҳматов саидаҳмад зиёда аз 30 сол мешавад ки ба касби чӯбтарошӣ машғул буда аҳолӣ аз маҳсулоти омоданамудаи ӯ баҳравар мегарданд. ин ҳунарманди мумтоз асосан ба тарошидани гавхора дару тиреза машғул мебошад. ҳунарманд дар касби худ таҷрибаи бой дошта эҷоду офаридаҳои ӯ дар байни аҳолӣ маҳбубияти хоса доранд. ҳунарманд маҳсулоти худро аз дарахтони маҳаллӣ бед тайёр намуда бо маҳороти баланд ба мардум пешниҳод менамоянд. ман касба ай падармо омӯхтем зиёда ай 30 сол шид ки ай падармо омӯхтем. падармом ҳамин касба мекард. ана ҳозир мо бо барои писаром нишон додагем ҳамин касба омӯхта истодем ва аллакай омӯхтанд. дар рост мекунем, треза рост мекунам, вилан рост мекунам, ҳамин асбобҳо ҳамин барои хоҷагӣ чизе ки дар кор боша ҳамин тахтаву чӯб мо ӯро соз мекунем. хай ягон танқисӣ надора намекашем. оятулло азимов солҳои зиёд аст ки ба табақтарошӣ машғул буда ин ҳунарманд маҳсулоти худро аз дарахтони маҳаллӣ бед чормағз тайёр намуда бо маҳороти баланд ба мардум пешниҳод менамоянд. ҳунари дастони номбурда дар намоишгоҳи минтақавию ҷумҳуриявӣ ба намоиш гузошта шуда борҳо ба ҳунари ӯ баҳои баланд дода шудааст. имрӯзҳо оятулло азимов баҳри аз байн нарафтани ин касби аз гузаштагон меросмонда ҳунари табақтароширо ба шогирдони худ меомӯзонад. дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурӣ бобати эҳёи ҳунарҳои мардумӣ дар ин минтақаи зебоманзари кӯҳистон дар мисоли чунин ҳунармандону косибони чирадаст амалӣ мегардад.